Апай ҷонуна лайка биза апай ҷон мақсад iPhone 15 Pro Max чи апай ҷонуна ин апай ҷон нархш 1500 сом апай ҷонуна ин апай Мадина ин барои Хитай ин апай Мадина иш апай Мадина ишам 1500 сом ин апай Зулфия ин иш апай ҷон барои Хитай ишам апай Зулфия ин се кас гуфт iPhone 15 Pro Max ам якин апай ҷон айну михид гап задам се кас гуфта будам хеле бугу ин апай ҷон гуфтум агар бихарин апай ҷон доставка бепула 25 шаҳр навилат катум агар шумо телефон бутен болоштум бутен доставка мақсад бепула агар бихарин доставка бепула шумо телефон бутен болоштум бутен баъдро шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини Акайспон ме ҳозир 50 та iPhone овардаги магазини Акайспон 50 та iPhone 15 Pro Max ина пачка 1.5 сом се камерашку басайтами ҳозир чиқала ҳозир душанбе дар дахтаро ҷама хелис фуд мараҷи се камера дора вообще хич намекунӣ клёнкош ина кандаги неста ина нигоҳ кунӣ клёнкош пачка кандаги неста клёнкаша хид мекунӣ ина иш клёнкашам хид мекунӣ ина наван пачка клёнкош ам мекунӣ ина се камера гизала дора ина нигоҳ кунӣ бародаро бифаҳмед ана хона телефоно бохабар шин iPhone 15 Pro Max ина на чи вообще хич намекунӣ се камера дора барои одама талхакаф мекунӣ да ина чиқала зур да дим сортай 1500 сом доставка бепула 25 шаҳр на вилоят катон айшотимо доставка бепула бародаро ғариб агар бихарин арзон мекунем метем 1500 сом арзон мекунем доставкаш қати бепула ина 25 шаҳр на вилоят катон агар шумо бародаро сум бутен мақсад телефон бутен болои сум бутен алишида шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини Акайспон телефон мети болои сум мети бародаро телефони беу дори ку дар хона мақсад шикастаги гудак лавж ҷағидаги мақсад вайронаи чанд сим бар ама қабул мекунам болои сум те бародар телефони пачка то метум бародаро TikTok YouTube да канал дорум YouTube дам канали хидмат телефон тиҷа дар YouTube бизанем бародаро дар YouTube телефон тиҷа ба ҳарфои тоҷикӣ бизанем лайкҳоро бизанем ки видеомо пам шава хел бародаро нархои телефон бохабар шава ина лубой хел светоша дорем 50 та iPhone овардагим хелашам фуктем бародаро занг бизанем ина